ассалому алайкум дӯстон ва шогирдони азиз. Инак дарси сеюми курси PHP 7 барои навомӯзонро шурӯъ мекунем. мавзӯи ин дарс тағйирёбандаҳо мебошад. дар забони барномасозии PHP ҳар як тағйирёбандаҳоро бо аломати $, оғоз мекунанд, яъне мешаванд. тағйирёбандаҳо бо забони русӣ переменни ном доранд, яъне дар забони русӣ ин тағйирёбандаҳоро переменни мегӯем. хуб, мо як тағйирёбанда месозем. Ман open server аллакай запуск додагиам. хуб, тағйирёбанда, масалан ман тағйирёбандаи гуфтем мо тағйирёбандаи яъне месозем, яъне баробар мекунем, ягон рақамш метиҳем ва тағйирёбандаҳо бояд дар охиршон бояд яъне маҳкам шаванд. яъне чӣ хеле ки HTML дар вақти ин хел када маҳкам мекунем, дар забони PHP ҳам яъне ҳар як тағйирёбандаҳоро вақте ки месозем, дар охиршон мегем обязательный, тоҷикати фаврӣ мешуд, чӣ мешуд, ҳамин хел бояд яъне маҳкам шаванд. хуб, ин тағйирёбандае ки мо сохтем, яъне мо номша мондем, шумо метавонед дилхо ном монем, фарқ надорад. ман просто ҳозир мондам ва тағйирёбандаро сохтем. мо метавонем ки тағйирёбандаро яъне эълон кунем, яъне чо мегем $a, яъне тағйирёбандамона хел метавонем ки эълон кунем. мана чӣ хеле ки мебинем, тағйирёбандаи мо рақами 10 додагии мо дар экран пайдо шуд. хуб, ин якум намуд. дуюм намуд, мақсад мо метавонем ки мо дар поён тағйирёбандаро яъне изменит кунем. ман як эчо мемонам барои як сархат поён ғалтидан. хуб, ман инҷа метавонем якш мемонем, масалан ҳамин тағйирёбандаро ва боз дар браузер мебароемш. мана чӣ хеле мебинем, тағйирёбандаи мо ба як яъне ки тағйир дода шуд. вақте PHP код аз боло хонда мебиёяд, намехел инҷаро мебинад ки 10 меояд, дар инҷа 10ро мебурад ва боз поёнда меояд, якта строка син поён, якта сархат син поён мепартояд. бо мебинад ки бо ҳамин тағйирёбанда боз дуюмбора мегирад, 10ро нест мекунад ва яка ҷошта мемонад ва поёнда результатша мебурад. масалан тағйирёбандаҳо 9 намуд мешаванд, яъне ба русӣ инҳоро тип меган, тип переменни меган. хуб, ина чӣ хел ҳастанд? яъне ки шумо дар ҳаёти яъне реални ҳаёта вақте мо дар дохили як ҷангал медароем, мо дар оҷа мисол ҳайвонотҳоро мебинем. мо умуман ҳамаи паланг, шер, паррандаву фалон ҳамаи дигарша мисол мо умуман ҳайвоншон мегем, яъне ҳайвонотшон мегем, ё ки ҷонварот ягон чизшон мегем обши ва ҳар як кадоми мо барои худшон ном дорад. мисол ба якш паланг ном дорад, якш шер ном дорад, як дигарш мисол мор, қурбақаву фалон дигарш. барои ҳамин переменниҳо дар забони PHP ҳам яъне ба худшон яъне тип доранд, намуд доранд. яъне ин намуде ки ҳозир мо мондем, ин намуд ном дорад integer, яъне ки ин намуд переменни мо мешавад integer. integer чӣ маъно дорад? яъне integer аломатҳои яъне аломатҳои ҳам бутун ва ҳам аломатҳои яъне бутунро дар назар дорад. аломатҳои бутун худшон аломатҳои тоқи ҷуфта мегӯянд. тоқаш мақсад ин 1, 3, 4, 5 ҳамин хел рафтан мегирад ва ҷуфташ бошад аломатҳои 2, 4, 6, 8, 10 ҳамин хел рафтан мегирад. хуб, давомаш намуди дуюмаш ин дабл мешавад. даблаш чӣ? яъне ина дабл меган ё ин ки float меган. ина хел масъала мешавад. мана ё ки даблаш меган ё float. ино тағйирёбандаҳоеро дар назар дорад ки яъне ки бақия доранд. масалан чӣ хел? масалан тағйирёбандаи I мо ё ин ки мо дигар хел тағйирёбанда месозем, масалан D месозем. тағйирёбандаи D яъне ки нуқта мемонем ва се мекунем.
و تغییرابنده دیمونا در براوزر میبراریم، میبینیم که چی رزولتات میتیه. مانا 0 از 10 3 داد. یعنی که اینا تغییرابنده یعنی تیپ دابل هستند، عددهای بقیه داره میگن. خب نمود دیگر تغییرابنده ما این string است. stringش چه خیلی تغییرابنده؟ یعنی string نمود یک نخونکه و دو نخونکه را میگن. مثلا ما دو نخونک میمونیم، مینویسیم که اینجا مقصد این string است. یا اینکه یک نخونکه میمونه، اینش دو نخونکه بود و یکش دو نخونکه و یک نخونکه. خب این تغییرابنده یعنی که یک مو و اینش مثلا نوشا میگیریم تغییرابنده یعنی 0. خب این نمودش باشد تغییرابنده string است، یعنی که نمودی خطی میبراره. وقتی ما میمونیم میبراریمش در براوزر، در این حالت هم یعنی string و خطی مرا میبراره. بعد باز دیگر نمود دیگر شد میتونیم که ما string پروستو گیریم در داخلی، یا اینکه تغییرابنده امونا میگیریم در داخلی دو نخونکه میمونیم و در داخلی یک نخونکه. در این حالت بینیم که چی میته، یعنی که در اینجا تغییرابنده را برآورد و در string دیگریش مانا وقتی ما یک اعلام کردیم ما دو تغییرابنده را در یک اچو با نقطه یعنی دعوت میکنیم. هر دیش یعنی هم میگیم ایش برور همیشه برور، بین هر دیش یعنی نقطه میمونیم. مانا اینجا string نویسون یعنی یک، یعنی یکی بودگی را بگیم رزولتاتی را گرفت برآورد و در اینجا باشه در یک نخونکش یعنی را که کد واری نخون، یعنی که رنگی سیمبول واری گرفتش. این خیلی هم میتونین که نویسین. باز نمود دیگرش هست یعنی که بولیان. یعنی نمود بولیان یعنی فالس یا ترو را در نظر دارد، یعنی درست یا که نادرست. این چیز هم بسیار در عین کار با ما کار میآید، یعنی در عین PHP را آموختن بسیار کار میآید. نمود بولیان چخیل، یعنی که نمود بولیان می شود فال یا اینکه ترو، فالس یا اینکه ترو، درست یا نادرست. مثلا تغییرابنده B میسازیم و تغییرابنده A یعنی تروی، یعنی درست و یا نادرست میگیم. ما وقتی میبراریم هر دیشه مانا تغییرابنده A مو میبراریم، تغییرابنده ما نادرسته. مانا ببینید چه خیلی که میبینید هیچی نبرآورد، یعنی که این رزولتات 0 میتیه. وقتی تغییرابنده B را براریم در این حالت یعنی یک میتیه. یک نشانه همینه که یعنی تغییرابنده ما درسته. مثلا خیلی میگیریم یعنی اینش درو و دیگرش نادرست. خب اینش وقتی که ما اپراتور را میگذاریم بعد با اینش بسیار استفاده میبریم. این یک چیز مهم است در زبانی برنامه‌سازی PHP. خب باز نمود دیگرش است، نمود نول است. یعنی این خیلی می شود نمود نول. نمود نولش باشد یعنی ما یک تغییرابنده میسازیم، مثلا تغییرابنده این میسازیم میتیمش یعنی مینویسیم که نو، یعنی این نه نول میشود نه یک میشود. یعنی این در نظر داره PHP که نول یعنی هیچی،
ягон чиз нест. На нол аст, на фолс аст, яъне на нодуруст аст бигем. вақти мо ира результати кормона яъне натиҷаи кормона дар экран мебарорем, бинем ки чӣ метия, яъне ҳеҷ бояд натия. мана вақти мекунем ягон чиз наметия, яъне ки ин ҳеҷ аст худаш. ин намуди нул аст. боз ҳаст намуди array, object, resource ва callable. яъне ки ин чор намуде ки мо инҷа гузоштем, array, object, resource ва callable. инҳоро мо баъдан мебинем, яъне ки ҳозир вақти инҳоро дида нестай, барое ки бояд аввал основнии чизои PHP-ро омӯзем ва баъдан иноша дар дарсҳои баъдан мегзарем. хуб, ин буд намудҳои тағйирёбандаҳо. аз тағйирёбандаҳои дуруст ва тағйирёбандаҳои нодуруст. масалан, тағйирёбандаҳои нодуруст ман ставид мекунам копия када. мана ино тағйирёбандаҳои нодурустанд. комментаришон мекунем. яъне ҳар як тағйирёбанда, яъне аломат доллар омад ва аз пешаш ягон рақам, дилхо рақам омад, ин тағйирёбанда нодуруст мешавад. ё ин ки ягон аломат решётка, нуқта, фалон фалон нигаш инҷа нуқта монда, ё нуқта биёяд, ё ки ягон аломати дигар биёяд, ино нодуруст мешавад. ё ин ки тағйирёбанда фақат бо рақам биёяд, яъне ки ягон ҷошта мо ҳарф истифода набарем. агар ҷошта мо ҳарф истифода барем, ин тағйирёбанда яъне дуруст мешавад. вақти тоқа рақами холӣ истифода барем, ин тағйирёбанда нодуруст мешавад. ва боз аз тағйирёбандаҳои яъне ки дуруст. тағйирёбандаҳои дуруст бошанд, мо ин хел менависонем. яъне дилхо навистагиро мо менависонем ва аз ақиби ӯ метавонем ки дилхо рақама гирем. ин тағйирёбандаи дуруст аст. ё ин ки тағйирёбандаҳое метавонем ки ҳарфи калону майда гирем, фарқ надорад. баъдан метавонем мо знаки подчеркивание меган, хати поёнӣ гирем, ягон рақам гирем, ё ки ягон навистагӣ гирем, ин хелам дуруст аст. ё ин ки фақат ягон чизи навистагӣ гирем, фарқ надорад, дилхо навистагиро гирем баъд аз доллар, инашам дуруст аст. ё ин ки ягон чиз нависем ва баъдаи ӯ чанд рақаме ки мехоҳем дилхо рақам бигирем, инашам дуруст аст. ва мо метавонем ки аломати доллар монем, слеш монем ва ягон чизи навистагӣ монем, инашам тағйирёбандаҳои дуруст аст. хуб, инаша гузаштем. як чизи дигар нагуфтамон. масалан, мо тағйирёбандаро эълон кардем ва аломати баробарӣ мондем ва рақам мондем инҷа. хуб, ин аломати баробарӣ чӣ маъно дорад? пеш аз аломати баробариро гуфтан, ман яъне маҳкам карданашро мегӯм. инаш обязательно бояд маҳкам шавад, яъне маънои маҳкам кардан дорад. ва дар инҷа ягон значение, яъне ягон чиз бояд мо бимонем, ё ин ки переменёй, яъне типа дабл метавонем бимонем, яъне ки рақами мана ин хел рақам, метавонем типа стринг бимонем, масалан ду нохунака, ё ин ки я нохунака, ё ки метавонем типа float, мақсад мана ин хел false ё ки true бимонем, ё ки намуди null бимонем, чӣ хеле ки мехоҳем дар ҷои ин мо мемонем. аммо баробарӣ яъне ки гуфтагие ки мо дар переменаи a ягон чиз метиҳем. масалан чӣ хел? ман ҳозир мефаҳмонам. яъне мо як перемена сохтем, масалан переменаи a сохтем бо знаки доллар ва мо мегӯем нами a дар дохили худаш яъне ягон чиз гира, яъне баробарӣ мемонем, мегӯем чиш метиҳем. дилхо чизие ки мо рақами даш додем, ё ин ки метавонем типа стринг дем, яъне як нохунака бимонем, ягон текст нависем, ё ин ки наисхел текст масалан навистем ва метавонем ки текст штем, ё ин ки дилхо чизи дигар аз намудҳои переменаи худмон, яъне тағйирёбандаҳои худмон метавонем ки дар ин яъне диҳем. дарси сеюми мо ҳам ба охир расид. хуб, то дарси дигар дар паноҳи худо. ва агар аз тарафи мо ягон хатогие боша бахшиш, ва ман бисёртар аз видеоурокҳои яъне русӣ омӯхтам, барои ҳамин кам гапом русия мерава, бахшиш мепурсам ва касоне ки нафаҳмидан боз метавонам савол тиҳанд, боз ман хубтар яъне равшантар карда бо мефаҳмонам. то дарси дигар дар паноҳи худо. хайр.